ана дӯстони азиз пеш ҳамин видеоро тамошо кардан ба шумо инамиҷа як авиакасе арзана тавсия метум авиакасе акай абдуллоҷонай билетҳои самолёт билетҳои поезд айноми канали бобои холдорбой гап занед билетҳои варталиятам дора марават карда занг занед айноми канали бобои холдорбой зинда бошед устода ҳами телевизорам бурдем як марда о марда ҳоло байзан ҳа марда меишини ё дига чикор кунам занам ҳамин рӯз медуни рӯзи чия рӯзи чия охе 14 феврал рӯзи ошиқон 14 феврал ҳам дин валентин меганам ой о мардаҷон рӯзи ашақи охе о рӯзи ошиқӣ намебари мара рӯзи ашақи нам рӯзи праздники нам консерта рафтиса ҳамро тамошо кардисам охе айви чӣ фоида мардаҷон биё бирем як тамошо сайри гашт намебари мардак мебарам да ин қасари сол набурдимо ха як бор ҳамин рӯзи 14 феврал рӯзи ошиқон як бор бар марам хисан кохи ако мегӯям рӯзи ашиқимона ба ёд биёрем рӯзи ошиқимона ба ёд биёре майлиш занак тайёр шав ҳали бах мебарам та тамошо таи дарахт дада навзӣ боша тамошо карда тайёр шав мирам мебари мардаҷон чуане ма телевизор ҳамаро букушо ҳази мехезум занак мебарам та ягам машина ман мекунам насиб бошам мехезем мерем я бағ мағ мебарем я занака сайру гашт тамоша баъда ҳавои таза мебарам як хеле вақт занак хуш мешавад занак о занак занакҷон биё рафтем ака прям мояму бағ тамоша мебарам таку рози ашиқанда насиб карда ки бошед я сайру гашт меҳо дарам бупуш ки бо ягон кас хана надорад рафтем подружка кохи рози ашиқанда ту ба мара подружка накарда берам мардаҷон як дига ҳамин шумо чанд сола будем мардаҷон занак расти гапша гап занам тоғре гапша гап занам ман намедонам кай таваллуд шидагиюм ҳамин даҳани кампиру мамоам мешнидам ки ҳамин як рӯзи барани таваллуд шидагиюм рӯзи барани таваллуд шидагӣ мошина файрод кардӣ мошина мадресе боз ягон машин меояд свор мешем занак мехезем мерем вақт тамоша мерем насиб бошад ҳозир мешава ари абад нахад машина шава али пурраи машина ина маршрутка омадеса ин маршруткаро ман кунем ина маршруткара свор мешем насиб бошад вақт тамоша мерем иши занак майли ҳозири наметунда бударҷон майна пули додам 10 сомон мардаҷон о мардак ҳолла бай занак ҳолла бай май пеш додам бо тай қафо нати салом алайкум дӯстони азиз ногуфтанамонат ба шумо як компанияи беҳтарина тавсия метавонам яъне компанияи атомияи дӯстони азиз барои баровардани мӯи сар барои баровардани риш барои касалиҳои жилутка барои касалиҳои қанд барои безрӯётӣ барои умуман тамоми дардҳо анами компания айгиёҳо дӯстони азиз дору тайёр мекунад инами рақамоша дар рӯи экран мемонам марҳамат карда занг занед маълумоти пурраро ба шумо мефаҳмонад дӯстони азиз боз ногуфта намонад ки барои занҳое ки дар хонашинанд метавонанд тариқи телефон ба ҳамин компания кору фаъолият намояд на танҳо занҳо метавонанд мардҳо ҳам дӯстони азиз дар ҳамин компания тариқи телефон кору фаъолият кунанд марҳамат карда ба ин ҳамин рақамҳо занг занед маълумоти пораро ба шумо мефаҳмонад зинда бошед